дуруд ба ҳама. Мошинро дӯст медорӣ? Худро дар ин соҳа донишманд меҳисобӣ? Пас бо ин тест дониши худро бисанҷ. Танҳо мошиншиноси аслӣ метавонад ба саволҳои навбатӣ ҷавоб диҳад. Рафтем. ба ғайр аз мошин ва мототсикл, ширкати BMW боз чӣ истеҳсол мекунад? Дучарха, киштӣ, скутер. ҷавоби дуруст дучарха. Аввалин автомобиле ки то 100 км дар як соат суръат гирифт кадом буд? Автомобили Мерседес, автомобили Тойота, автомобили электрикӣ. ҷавоби дуруст автомобили электрикӣ. номи ин автомобили электрикӣ Ла Ҷамайс Контенте буд ва он соли 1899 ихтироъ карда шуда буд. Тамғаи ин мошин чӣ аст? Mitsubishi, Mazda, Ford. ҷавоби дуруст Mazda. баъд аз баромадани филми Джеймс Бонд ба актёр Дэниел Крейг кадом мошинро тӯҳфа карданд? Aston Martin, BMW X5, Ferrari 365 GTB4. ҷавоби дуруст Aston Martin. рамзи Mercedes-Benz чиро ифода мекунад? иттиҳодии се асосгузори ин ширкат. се нури ситора. афзалият дар се тӯфон: дар замин, дар ҳаво ва дар об. ҷавоби дуруст афзалият дар се тӯфон: дар замин, дар ҳаво ва дар об. чӣ мешавад агар гуппоси автомобилро бо чизе маҳкам кунем? муҳаррик аз кор мебарояд. муҳаррик хомӯш мешавад. муҳаррик корашро давом медиҳад. ҷавоби дуруст муҳаррик хомӯш мешавад. кадом автомобили люкс бо суръати 408 км дар як соат ҳаракат карда тамоми бакашро ки 98 литр сӯзишворӣ мебарад давоми тақрибан 10 дақиқа пурра сарф мекунад? Bugatti Veyron, Bugatti EB110, Bugatti Type 35 GP. ҷавоби дуруст Bugatti Veyron. дар кадом мамлакат барои шофёрҳои беэҳтиротро дастгир кардан ба кормандони политсия Lamborghini, Ferrari ва Bentley медиҳанд? Миср, Арабистон, Дубай. ҷавоби дуруст Дубай. номи тамғаи Mazda чӣ маъно дорад? ноҳия дар шимоли Япония. фамилияи асосгузори ин ширкат. тарҷумаи калимаи муваффақият ва фаровонӣ. ҷавоби дуруст фамилияи асосгузори ин ширкат. автомобили BMW-ро дар куҷо васл мекунанд? танҳо дар Олмон, танҳо дар Амрико, на танҳо дар Олмон, балки дар хориҷи кишвар ҳам, аз он ҷумла дар Русия. ҷавоби дуруст дар хориҷи кишвар, аз он ҷумла дар Русия. раҳмат ки то охир тамошо кардед. лайк гузоред, ба шабакаи дуруд обуна шавед. бо шумо будам ман Эминов Умед. То бозид.